барномаи суҳбати рӯз. салом арз мекунем ба шумо бинандагони ҳамешагии телевизиони Баҳористон. барномаи навбати суҳбати рӯз аст. манзури шумо. дар ин барнома моро ҳамроҳӣ менамоянд Сангали Ҳамидзода, узви ҳакамони озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ва ватани азизи ман дар соли 2022. шуморо хайру мақдам мегӯем. тавре иттилоъ дорем, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ва ватани азизи ман соли чорум аст ки дар кишвари соҳибистиқлоли мо бо ибтикори бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад. озмуни мазкур аллакай дар соли 2022 низ ҷамъбаст гардид. мегуфтед ки дар соли ҷорӣ озмуни мазкур чӣ навгонӣ дошт? соли чорумин аст ки яке аз озмунҳои ниҳоят бошукӯҳ, ҷиддӣ ва яке аз озмунҳои барои рушду нумӯи фарҳанги мусиқӣ касбӣ анъанавӣ, умуман фарҳанги мусиқӣ нақшбозанда имсол низ ҷамъбаст гардид. сол ба сол мо мебинем ки таваҷҷӯҳ нисбати ин озмун хеле афзуда истодааст. аз он ҷумла иштироки бевоситаи наврасон низ дар ин озмун хеле зиёд шуда истодааст. ҳатто кӯдакон низ дар ин озмун хоҳиши иштирок кардан доранд, вале азбаски талаботи низомнама ба онҳо иҷозат намедиҳад. бо вуҷуди ҳамаи ин онҳо тез тез пурсон мешаванд ки мо метавонем дар ин озмун иштирок кардан ё не. тавре ки иттилоъ дорем, дар соли ҷорӣ дар даври аввали озмун 3374 нафар довталаб ширкат варзид ва аз ин теъдод ба даври дуюм 1323 нафар роҳ ёфт. ва ин ҳам бошад дар марҳилаи ниҳоӣ ба 316 нафар муяссар гашт ки ширкат варзанд ва баъд аз яъне ки иштирок дар даври сеюм 78 нафар мақомҳои ифтихориро соҳиб гаштанд. шумо ки бевосита узви ҳакамони озмуни мазкур дар марҳилаи ниҳоӣ будед, назари шумо дар ин самт чӣ гуна аст? албатта ман соли ҷорӣ ҳам дар даври дуюм ба ҳайси ҳакамон иштирок кардам ва дар даври ниҳоӣ дар номинатсияи оҳангсозӣ, яъне ки ба ҳайси раиси ҳакамон ширкат варзидам. дар ин ҷо дар баҳогузории довталабон албатта мушкилиҳои зиёд аст. аз худи ҳайати доварон, яъне ҳайати ҳакамон хеле ва хеле як масъулияти баланд талаб карда мешавад, чунки мо дида истодаем ки ҳар як довталаб вай бо як умеду орзу, баъзеи онҳо тамоми сол тайёрӣ мебинанд ва ҳар кадоми онҳо яъне умедвор ба ғалаба ҳастанд. лекин дар назди ҳайати ҳакамон вазифа гузошта шудааст ки аз байни онҳо беҳтаринҳоро интихоб карда тавонанд. ва албатта ин албатта вазифаи саҳл осон нест дар ин роҳ, лекин бо вуҷуди ҳамаи ин мо сол ба сол таҷрибаамон зиёд шуда истааст, чӣ дар ҷабҳаи масалан баҳогузории довталабон ва чӣ дар ҷабҳаи талаботҳо албатта сол ба сол мушкил ва мураккаб шуда истодаанд, чунки шумораи довталабон хоҳишмандон хеле ва хеле афзуда истодааст. дар фарз кардем дар масъалаи баҳогузорӣ низ мушкилиҳо дучор меоем. масалан вақт аз он ки чунки агар аз даври якум ба даври дуюм довталаб аллакай гузашт, вай аллакай ба як сатҳи муайяне, яъне ки дорост як сатҳи муайянро, ва аз даври дуюм он тараф аллакай баҳогузории 10 бала ҳаст. аз 5 то 10 ва ҳамин 10 бала ҳам баҳогузори 10 бала ҳам дар бисёр ҳолатҳо ба мо имконият намедиҳад ки яъне ки ба таври воқеӣ довталабро яъне баҳогузорӣ кунем. чӣ хел? фарз кардем баҳоҳо гузошта мешаванд, гӯем ки шартан гӯем ки як довталабе сазовори 45 хол гардид ва айнан ҳамин хел довталаб бо 3 нафари дига пайдо мешавад ки онҳо низ сазовори 45 холанд ва ҳамин 3 довталабро аз ин 3 довталаб ба ҳайати ҳакамон зарур аст ки яктои онҳоро чӣ интихоб кунад. ва ман масалан дар таҷрибаи 4-солаи худам дар баҳогузорӣ дар иштирок дар ҳайатҳои ҳакамон ҳисоботи даҳякиро низ истифода мебарам. фарз кардем 9/1, 9/2, 9/3 ва ҳамин ҳисобкунӣ ба мо хеле ва хеле ёрдам медиҳад, чунки дар бисёр ҳолатҳо 2 нафар баромад мекунанд ва онҳо ки қариб ки дар сатҳи баланд ҳарду фарз кардем
баромад мекунанд. лекин аз байни онҳо андак сустарашро ё андак бештар яъне ки пурқувваттарашро беҳтарашро ё ин ки интихоб карда тавонистан лозим аст. барои ҳамин гуна таҷрибаҳо албатта ҳаст. барномаи суҳбати рӯз. аз нигоҳи шумо то кадом андозаи нозмун тавонист ки дар рушди соҳаи фарҳанг дигаргунӣ биёрад? ҳар кадоми мо албатта дар хотирамон мемонад ҳамон довталабон, чӣ аз даври аз соли аввал бошад ва чӣ аз соли дуюм бошад ё сеюм бошад. ва албатта назаррас аст. ман бисёр шахсонеро низ номбар карда метавонам ки дар даври фарз кардем соли аввали озмун иштирок карданд. биёед аз номинатсияи гӯем композитория суҳбат кунем. шахсиятҳо буданд, масалан Зафар Раҳимӣ, яке аз композиторони ҷавони беҳтарин. ҳоло дар консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи Талабхӯча Сатторов вазифаи мудири кафедраи композитсия ва партитурахониро иҷро мекунад. баъдтар соли дигар гӯем ки дар худи ҳамин сол мана Давлатов Бахтовар марҳамат дар театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ба ҳайси ҳам дирижер кор мекунад, кору фаъолият мекунад. дар консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхӯча Сатторов ба ҳайси омӯзгори фанҳои дирижёрӣ кор мекунад. масалан ҳаст боз Убайзода Бахтиёр, ин аз сафи композиторони ҷавон. албатта ин шахсам мана дар консерваторияи миллӣ кору фаъолият мекунад. агар имсолро мисол биёрем, масалан дар номинасияи композитори Фирдавс Ёров марҳамат, яке аз шахсиятҳое ки сазовори ҷои дуюм гашт дар номинасияи композитори, солҳои зиёд дар соҳаи фарҳанг кору фаъолият мекунад. дар оркестри симфонӣ дастгоҳи иҷроияи президентӣ кору фаъолият мекунад. яъне ки зиёда ва зиёда шахсоне ҳастанд ки сазовори номинатсияҳо мегарданд дар ин озмун ва минбаъда албатта дар соҳаи фарҳанг кору фаъолият мекунанд ва фарҳангро албатта барои рушду нумӯ ёфтани он саҳмгузор мешаванд. дар воқеъ озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар давоми 4 сол миёни аҳолии мамлакат махсусан аҳли фарҳанг маҳбубияти хоса касб кард. ғолибони ин озмун минбаъд дар ин соҳа кору фаъолият мекунад ё ин ки не? на ҳамаи он шахсони ки фарз кардем соҳиби ҷоизаҳои озмун мегарданд, яъне сазовор дониста мешаванд. онҳо сазоворанд аслан, лекин баъзан ҳолатҳое низ вомехӯранд ки дар ин соҳа шояд кор намекунанд. ман бисёр мехостам ки дар номинатсияи композитсия радабандӣ аз 12 то 17 сола низ иштирок кунанд, чунки хоҳишмандон бисёр аст. чунки тӯли 3 сол дар радабандии 12-17 сола номинатсияи композиторӣ буд. қишрҳои гуногуни ҷомеа албатта иштирок кардан, хоҳиши иштирок кардан доранд, аз он ҷумла наврасон ки ин албатта ман фикр мекунам ки ин ифтихор аст. ин як гӯем ки як муваффақиятҳои калон аст вақте ки наврасон хоҳиши иштирок кардан дар чунин як озмуни фарз кардем ниҳоят ҷиддӣ, чуноне ки мо гуфтем, мехоҳанд иштирок ва аз аҳамият берун намебуд агар наврасони аз синни 12 то 17 сола низ имконияти иштирок кардан дар номинатсияи композиторӣ мешуданд. ин хеле ва хеле беҳ мебуд. лекин баъзан мутахассисони мо мутаассифона чунин ақидагузорӣ менамоянд ки гӯё ки фарзанди тоҷик дар синни 12, 13, 14, 15, 16, 17 гӯё ки мусиқӣ эҷод карда наметавониста бошад. дар бисёр мамлакатҳои аввалқудрат, аз он ҷумла мамлакатҳои тараққикардаи дунё чунин дастурамалҳо ҳаст. масалан дастурамали эҷоди мусиқӣ барои синну соли аз 6 то 9 сола, яъне ки масалан аз 12 то 17 сола ва ҳоказо. вақт аз он ки наврас аз наврасӣ мебарояд, албатта 18 сола, 19 сола, 20 сола мешавад. вай албатта ба омӯзгор ниёз дорад, лекин вай аллакай то андозае мустақил аст. барои ҳамин ман фикр мекунам ки бисёр ҳам хуб мебуд агар дар ин номинатсия наврасони аз 12 то 17 сола низ имконияти иштирок карданро пайдо мекарданд. барномаи суҳбати рӯз. мехостем мавриди қадрдонии ғолибон андешаи шуморо фаҳмида бошем. аввалан дар номинатсияҳо ҳамагӣ як шоҳҷоиза буд. ҳозир дар ҳар як номинатсия алоҳида шоҳҷоиза пешбинӣ шудааст ва баъдан ба ғайр аз шоҳҷоиза боз 5 ҷои номинатсионӣ, ҷойҳои як нафар, 2 нафар ҷои 2, 2 нафар ҷои 3. ва шумо бовар кунед ки
ба ҳайати ҳакамон аз зиёда будани шумораи довталабони сазовор ҳатто ҳамин ҷойҳоро низ тақсим кардан хеле ва хеле мушкил аст. хай ин албатта хурсандибахш аст. ман фикр мекунам ки тавассути ҳамин гуна озмунҳо ҳисси гӯем ки миллатдӯстии мардум, ватанпарварии ӯ, табиатдӯстии ӯ, дӯст доштани сарзамини худ албатта боло меравад ва ин пешрафти ҳам ҷомеа, ҳам миллат, ҳам баландии маънавиёти мо мешавад. баъд аз баргузории ниҳоии даври ниҳоии озмун мутахассисон боз сарҷамъ меоянд ва атрофи он мушкилиҳое ки дар ҷараёни даврҳои дуюму сеюм ё ин ки масалан якум дуюм сеюм рӯи пеши назар омода буданд барои албатта ислоҳ кардани ин камбудиҳо ва боз албатта пешниҳодҳо мешаванд барои боз ва боз беҳтар шудани албатта сифати худи озмун. албатта мутахассисон атрофи ин суҳбат менамоянд ва мо гумон мекунем ки сол ба сол он яъне ки сифати баргузории он хеле ва хеле суфта ва мукаммал мегардад. дар воқеъ чунин озмунҳо шароити мусоид фароҳам меоранд ки насли наврас ба санъати асил рӯй биёранд ва муаррифгари фарҳангу миллати худ дар арсаи ҷаҳон бошад. ба барномаи суҳбати рӯз нуқта мегузорем. хайр то барномаҳои баъдӣ. برنامه صحبت روز